салом бинандагони хабартиҷӣ. ҳоло як хабари хуш дорем, ки имрӯз хеле хуш аст. Олимони Франсия як сабзавотро ном бурданд, ки ҳамин коронавируси навро тамоман нест мекунад. ҳатман гӯш кунед. Пажӯҳишгарони донишгоҳи Монпелле дар Фаронса корамро аз маҳсулоте гуфтанд, ки метавонад карам ҳамин COVID-19-ро нест кунад. ба гуфти коршиносон, дар кишварҳое ки карам дар ғизои рӯзмарра бештар истифода мешавад, сатҳи фавт аз коронавирус дар қиёс бо дигар мамолик камтар аст. аз ҷумла дар Олмон ва Кореяи Ҷанубӣ сатҳи фавт аз коронавирус камтар ба қайд гирифта шудааст. пешоҳишгарон таъкид мекунанд, ки карам дар худ моддае дорад, ки монеъи хуруҷи коронавирус мешавад. ҳамин тавр дар дохили карам антиоксидантҳое мавҷуданд, ки баданро аз вирус муҳофизат мекунанд. пештар олимони юнонӣ дорои қадимаеро ки ном бурданд, ки метавонад инсонро аз коронавирус наҷот диҳад. ин дору колхитсин мебошад, ки ҳанӯз чанд аср пеш чун дорои зидди илтиҳоб истифода мешуд. дӯстони азиз, шумо чӣ хеле ки дидед дар ин видео, ман карамро олимон гуфтам. инам як чизи нағз аст, хеле хуб аст. агар ки ман дар шумо гӯям, ки чӣ хеле касалӣ пайдо мешавад, давоми як ҳафтаи пеш биниятон маҳкам мешавад, биниҳо маҳкам мешаванд тамоман. шумо тасб намекунед. аввал биниҳо маҳкам мешавад, шумо ҳамин ғурури гирдаи ҳамин биниҳоятон худаш маълум мешавад, ки гирип ба монанди гирип мешавед. ва ҳатман шумо карамшорбо мехӯред ё ки худи карама хӯред. бисёртар, ки ҳатман гум мешавад агар пешашро гиред. ҳатман дар комментария нависед, ки касал шуд, ки саъат шуд, аз чӣ саъат шудед. ҳатман нависед, ки то ки дигаронам бинанд.